ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Сауду ТЖ. Имо ҳам тамом шид. Ёш будем, пир шидем, умрам рафти сай. имрӯз 31 августи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 115 сомонӣ. дар имрӯза видео бардуи азиз як мошинаи ранги электромобилай, мақсад ки кам бензин мехӯра. ҳамура дар видео гап мезанам. ду акада хона дар кораи чансмида дар кораи дар ҳами видео гап мезанам. дӯстони азиз, ишам хонаҳои заминӣ ҳастаи дар ноҳияи 5, хонаи заминӣ ҳастаи дар шаҳри Исор, квартира ҳастаи дар ноҳияи Файзобод, квартира ҳастаи дар шаҳри Хуҷанд, квартира ҳастаи дар шаҳри Душанбе. мақсад арзоноша гуфтесамда. қизиқи видео ҳамия ки якомната квартира 110 000 сомонӣ. даёдуд биги шеринар, якомната квартира 110 000 сомонӣ. бардуи ғаримош метавонед ки якомната квартирара 934 000 рублда бихарен. барои пешравии канали бачаи ачкидор як дона лайки бепла биҷиқен ва касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, форатон ки видеоҳои ма шумо дабрава подписатсияра биҷиқен. мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. من برادر ماشین دارد تاکسی میزنه گرانیت قزاقستان چلیابینسک. انا سه ماشین دارن مراجعت کنن کدام ایمیگراسیون کارت بود شدگی رجیستراسیون بود شدگی هم به مراجعت کنن میبرم میبیارم. در راه 3 روز وقتون میروه. انا گذاشتن گرانیت 5 ساعت وقتون میروه. رفت آمدن همش. این هم برادر مراجعت کنه میبراتون میبیارتون. صاف سلام. در راه یگان کس غم نمیتیه. یا راه دا یگان کس نیست که شما را مان کنه. هیچ کسی نمیگم. میرن میبین تمام. ана ки бародарҷоно апаҷоно навори Сауду ТЖ-ра бо диққат гӯш кунен. як хонаи арзонаи шаҳри Исор гап мезанам. бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз. 3 сотиқ заминай ди дар хона кардагӣ. мақсад бардуи азиз, як бор дига такрор мекунам, 3 сотиқ замин ди дар хона, як подвалам дора. ремонти хонаҳо коробкаи ҷихеле ки дастурат десен, ана светш ҳастай, овуша мегзаронӣ тамом. ҳуҷҷатҳои хона 100% бардуи азиз, ана нархи хонара мега ки 150 000 сомон агар битан, ҳуҷҷатша, банияша, ҳоҷатхонаша хидм мекунам метавон. гӯш кардесен бардуи азиз, агар 150 000 сомон мақсад ами соҳибхонада битен, ҳуҷҷатша, банияша, ҳоҷатхонаша хидш мекунам метавон. ана номерои телефонаш ҳастай, номерои поёнгишда WhatsApp дора. агар занг бизанем бигӯем ки номерои канали Сауду ТЖ бачаи ачкидор гирифтам, ба шумо арзон мекунам. занг бизанен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ки бардуи азиз, як эълони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунен. бардуи азиз, як апада шаҳри Душанбе дукомната квартира дар кораиша, ремонташ нормални боша мешавад, штоби ки мақсад бидрои зиндагӣ кунӣ. дом ай 5 этаж боло боша мега. мақсад ки домои 5 этажа боша намешава. дом ай 5 этаж боло боша то 350-400 000 сомонира мехара. сумаш тайёрад дӯстони азиз. фаҳмидена мақсад? дихонага квартира дар кораиша ай домои баланд, домои 5 этажа намешавад, то 350-400 000 сомона боша мехара. агар гуфтагия ки то 450 000 сомона боша мехара, мега не ки 50 000 сомони дигаша ҳар моҳ мисол ана бо меспора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десен бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. ана бобиҷон, ила бай, мошиноро дидем? ҳо, дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди Бостонӣ сар карда
тақсимот сар мешавад. ба душанбе шаҳр даромада дигар ҷоҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, номери ҳакои бобош шумо фаҳмидед? ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаи. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ولی در این ویدیو کвартираҳои арзонам бисёрай, бовар киненда. бардои азиз, ин мошина касе бихарад дига фикри электромобила намекуна, барое ки камрасходай бензина кам мехӯрад, бовар кинен. номаш гӯш кинен, номаш чияй? Toyota Belta соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотораш 1.3 камрасход. мотораш 1.3 камрасходай. коробкаш автомат, 11 моҳи дига ҳуҷҷат дора. утилизатсия доштаи. балонош 80%, краскаш навай, бардои азиз, мегирӣ фақат катагӣ мекунӣ, мегардӣ. хадавоишам нав кардагӣ, монитор, задни камера, 4 дар электропакет, кондисионераш ях, печкаш кор мекуна. мошин умуман задагӣ пусидагӣ надоштед, дӯстони азиз. айни ҳол ҳамин мошини десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошина 72000 сомонӣ мега. 72000 сомонӣ. бовар кинен, мошин тозаи хушрӯ будаи. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагем, номрои телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо ватсапам дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе ки эълони чорома тамошо кардисай, дар комментария нависад ки о ака чорум эълона тамошо кардисам. бардои азиз, я ака дар шаҳри Кӯлоб хона дар кораиша. хонаи заминӣ боша, мега 3-4 сотиқ мақсад боша мешава. заминаш 3-4 сотиқ боша, мақсад хонаи тайёр боша, 3-4 сотиқ замин дошта боша, мега мехарам. ҷош соз боша, об суед ҳуҷҷат дошта боша, дӯстони азиз, ана то 80000 сомона мехара. то 80000 сомона мақсад хона дар кораиша, ҳозираш да 6000 сомонӣ наличи дору мега. касе ки бардои азиз ай шаҳри Кӯлоб мақсадам хеле хонаам хеле нарх да дошта бошен, ҳами акада срочни занг бизанен. номрои ана тоҷикистонаш ватсап дора. бардои ки Россия гуфта будем ки ягон хонаи фасон аз ноҳияи 5 бумон, ина марҳамат бардои азиз, касе ки ай ноҳияи 5 бовар кинен, лайка биҷиқен, ҳамин видеоро ягон бародарои 5 да падлиса кинен, ин хонара бибинан ку ҷошта мехаранд. бардои азиз, хона беҳтарин хона айне ки гӯш кинен, маълумот ча гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5, даруни районашда, ҷамоати шаҳра, кӯчаи Мирда. 2 сотиқ замин, ҳамагӣ 6 дар хона дора. ремонти хонаҳо замонавӣ ба дараҷаи олиша, хеле ки дар видео дидесен. масъалаи обу суд чӣ мега ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. шароитои хона ҳамаш 100%, бардои азиз, фақат пула миёрӣ, метӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, мактаб, магазин, балниса, бозор наздикай. райони 5 бардои азиз, райони ҳамин 5 мақсад сентрашда. нархиш 350000 сомонӣ. агар занг бизанем, мегӯянд ки номероро ай канали Сауду Теҷа гирифтам, ба шумо бо мисол барои нархиш арзон мекунам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. форатон ки видеоҳои Сауду Теҷаро пропускат накунед, каналда подписатсия кунед, бардои азиз. дӯстони азиз, ин ҳами квартираи арзон барои шумоай. квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Назирбеков, рӯ парои парк. доми деэтажаи, дӯстони азиз, якхонага квартира дар дуюм этаж қарор дора, 28 метри квадратияй, як кладовкаи дигарам дора. ремонт надоштаи, дӯстони азиз, ана квартира чӣ хеле десен ремонт надоштаи, обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мактаб, магазин, балниса, ҳамаи чӣ наздикай, дӯстони азиз, дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Назирбеков, чӣ хеле ки гуфтем, рӯ парои парк. нархи квартира 110000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагем, номрои телефонаш ватсапам дора.
занг бизанед, бо арзон мекунад. дар видеои пешна бисёре бардор гуфта буданд ки квартираи арзонаи шаҳри Хуҷанд, мисол қариби Хуҷанд бимон, ина марҳамат бардорои азиз гӯш кунед квартираро нархша мақсад чӣ хел арзонае. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, тарафи Табошаҳр. Духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 60 метри квадратие. Ана квартира нав ремонт кардагӣ будай. Соҳиби квартира маълумот додагие ки обу светаш пастяйни ҳастае. Бардорои азиз, нархи квартираи десен 150 000 сомонӣ. 150 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳаст. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. нархи беҳтаринае, бовар кунед ки ай ки ҷое ки хона ё квартира намондесам комментарда бинависем. бардорои азиз, мо арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунем. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 32 квадратни метр будай. доми навастройка квартира ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагие ки ана дом аз 4 ошёна иборат будай. якхонага дар 2 этаж қарор дорад мега, суроға шаҳри Душанбе, гипразем, чораҳаи ана коммунизм дар пушти заправка. нархи квартира бардорои азиз 265 000 сомонӣ. 265 000 сомонӣ. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед, қади соҳиби хона маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ханам хеле бачаёча хонаҳоро тамошо карде сиваҳашад ба ким гиҷоян шеринар зинда бошӣ. бардорои азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза савдотиҷаи бачааш кидор баромад мекард. ана хулоса аст ки ҷое ки хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон, мошинакҳои арзон роҳимон кардан ҳаракат кардем, барои шуморо якта ба якта мисол навор кардем, гап задем, чахчах кардем. агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инами рақамҳои савдотиҷаи дар WhatsApp шурӯъ кунед. мисол мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. мақсад хона дорен, замин дорен, квартира дорен, чизе ки барои фурӯш бошада роҳӣ кунед, мо реклама мекунем. ана дар комментария ягон чи бинависед. раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат мегӯм барои лайкотон. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва видеоя додарака оно шаритотон боша, 1 рубли, 1 сомонӣ ёрдамаш кунед. хаяк. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая, 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардоро, почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. дигар илоҷиш нашида. диданд ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар биридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардоро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардорое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардоро ана хайр кунанд, гуфтагия барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи Душанбе ситишам мондагим бардоро, агар имконият боша 1 сомонӣ ана 1 рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.